اتفاق нависандагони тоҷикистон аз ҷанбасти фаъолияти гурӯҳи корӣ оид ба омӯзишу таҳлили асарҳои аъзоёнаш хабар дод. масъулини иттифоқи нависандагон мегӯянд давоми қариб 2 сол 40 нафарро аз узвияти иттифоқ хориҷ карда ба 5 нафар муҳлат доданд. муаллифони гузориш мегӯянд дар солҳои қабл қабул ба иттиҳоди нависандагон ба мазҳака табдил ва ҳатто афроде ба узвият пазируфта шуданд ки дар навиштани ҳолномаи худ оҷизанд. ин дар ҳолест ки ахиран як гурӯҳ аз нависандагон ихроҷ шудааст. аз огии ин ниҳод иттиҳоди алоҳида ташкил карда бархи онҳо раҳбарияти иттифоқи нависандагонро ба додгоҳ кашиданд. натиҷаи дусолаи кори гурӯҳи кории иттифоқи нависандагон оид ба таҳлили асарҳои нависандагон ахиран дар як гузориш нашр шудааст. масъулини иттифоқи нависандагон мегӯянд давоми қариб 2 сол асноди қабул ва асарҳои 400 нафар аъзоёнашро таҳлилу баррасӣ карда 40 нафарро аз узвият хориҷ намуданд. гузоришгарони иттифоқи нависандагон гуфтанд ки ин 40 нафар ашхоси воқеан дар адабиёт тасодуфианд. дар шаҳри ихроҷ шудани 40 нафар аз узвияти иттифоқи нависандагон муаллифони гузориш гуфтанд онҳо ба сабаби ҷавоб надодани сифати асарҳояшон ва як нафар бинобар тақаллуб дар пешниҳоди ҳуҷҷатҳо аз узвияти иттифоқ хориҷ гардиданд. ба 5 нафар барои омӯзишу ислоҳи норасоиҳои эҷодияшон муҳлат дода шудааст. муаллифони гузориши иттифоқи нависандагон навиштанд кор ба ҳадде расид ки нафарони дар навиштани ариза ва ҳолномаи худ оҷиз узви ин иттиҳодия шудаанд. ба навиштаи гузоришгарони иттифоқи нависандагон ин ашхос интернет, радио, телевизион ва нашрияҳои аз асли ҳол ноогоҳро минбари тарғиби арзону кӯчабозории худ қарор доданд ва назди ин ва мақомоти ҳокимият даъвоҳои нашру фурӯши китобҳои беарзишашон ҷашну хонаву замин ва ғайра пеш гузошта обрӯи адибу адабиётро сахт костаанд. бо корӣ дар сафи иттиҳоди нависандагони тоҷикистон 2 соли пеш баъд аз интихоби Низом Қосим ба мақоми раиси ин созмони эҷодӣ шурӯъ шуд. дар тӯли ин муддат даҳо узви иттиҳоди адибони тоҷикистон ба далели сазовор набудан аз сафи он хориҷ карда шуданд. гуфта мешавад онҳо эҷодкороне ҳастанд ки солҳои зиёд узвияти ин созмони адабиро дошта чандин китоби худро ба нашр расонданд.